امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت جمهوری قرقیزستان سооронбой жээнбеков дар марзи тоҷикистону қирғизистон вохӯрӣ намуда бо аҳли ҷамоат ва собиқадорони деҳоти ворухи шаҳри исфараи вилояти суғд ва деҳоти оқсои вилояти бодканд суҳбати озоду ошкоро доир карданд. Сарони ду давлати ҳамсоя муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва сооронбой жээнбеков дар марзи ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии қирғизистон сокинони деҳоти ворух ва оқсои гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва президенти ҷумҳурии қирғизистон сооронбой жээнбеков зимни суҳбат бо аҳли ҷамоат ва собиқадорони деҳоти ворухи шаҳри исфара ва деҳоти оқсои вилояти бодканд доир ба масъалаҳои муҳими ҳаёти сокинони деҳоти назди марзии тоҷикистон ва қирғизистон табодули афкори судманд ва ибрози назар намуданд. таъкид гардид ки солиёни зиёд ин ду миллат дар марзи муштарак кору зиндагӣ дошта дар беҳбудии зиндагии ҳамдигарӣ нақши назаррас доранд ва бояд минбаъд низ дар шароити ҳамдигарфаҳмӣ ва дастгирии ҳамдигарӣ дар деҳоти назди марзӣ кору зиндагӣ намоянд. Сарони давлатҳо дар ҳузури аҳли ҷамоат ва собиқадорони деҳоти ворухи шаҳри исфара ва деҳоти оқсои вилояти бодканд аз ҷумла масъалаҳои сарҳадии ду ҷонибро баррасӣ намуда аз шаҳрвандони тоҷикистон ва қирғизистон ки асосан дар марз зиндагӣ мекунанд даъват ба амал оварданд ки ба иғво дода нашаванд ва ҳамеша муносибати дӯстонаро ҳифз намоянд. Гуфта шуд ки барои пешгирӣ ва аз байн бурдани иғвоангезиҳо мақомоти давлатӣ фаъолон, аҳли зиё ва масъулони ниҳодҳои дахлдори ҳарду ҷониб ҳамкории густурда дошта бошанд ва корҳои фаҳмондадиҳиро миёни сокинони минтақаҳои назди сарҳадӣ бештар ба роҳ монанд. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва президенти ҷумҳурии қирғизистон сооронбой жээнбеков таъкид карданд ки масъалаҳои ба расмиятдарории ҳуқуқии хатти сарҳади давлатӣ дар муносибатҳои байнидавлатӣ ҳамон муҳимтарин ба шумор мераванд ва мо майли қатъии худро дар самти идома додани корҳо дар доираи комиссияи муштараки байниҳукуматӣ оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатӣ тасдиқ намудем. Президентҳои Тоҷикистон ва Қирғизистон ҳамчунин доир ба талошҳои муштараки минбаъда дар самти татбиқи амалии иқтидори бузурги созандаи муносибатҳои дӯстона, ҳамҷавории нек ва ҳамкории мутақобилан судманди Тоҷикистону Қирғизистон ибрози андеша намуданд. Дар фарҷоми суҳбат фаъолону собиқадорони деҳоти назди марзии Тоҷикистону Қирғизистон барои мусоидат ба аҳли масъалаҳо ва ҳалли масъалаҳо ва робитаҳои хуби ҳамсоядорӣ фикру мулоҳизаҳои судманд баён доштанд.